салом алайкум бародаро, хоҳаро, апои азиз. Мо тасмим гирифтем ки видеои навбатиро дар бораи духти поповӣ куртаҳои чаккане ки айни ҳол дар фасли баҳорон бисёртар пешкаш мегардад мехоҳем барои шумо нишон диҳем, ки ин мошина асосан аз қисми поёнияш яъне сӯзанакаш вайрон шуда буд. Ҳамин ҳисоб вай калон риштаҳоро калон ба худ ҷалб мекард. Ҳамин ҳисоб мо ӯро ремонт кардем, поён равғаншаш дидем, боз тоза кардем ва ҳоло нишон медиҳем ки чӣ хел ӯ кор мекунад айни ҳол ба сифати аъло. Ва шумо метавонед мошинаҳои дарздӯзиро аз ҳамин канал ки рақамҳо дар боло нависта шудааст метавонед дастрас кунед ва адреси асосан дар бозори Корвон мебошад, ки дар он ҷо ҳама намуди мошинаҳои дарздӯзӣ ва асбобҳое ки ба онҳо лозим ҳастанд аз қабили аз найча то ба по, аз сар то ба пои ин мошинаро дар он ҷо шумо дастрас карда метавонед. Ва боз ногуфта намонад ки агар шумо аз канали мошина заказ кунед ба шумо тахфиқи 10% то аз 10 то 20% пешкаш мегардад. чӣ хел ки айни ҳол мо мебинем мошина дар ҳолати хуб қарор дорад ки коркунияш бениҳоят хуб аст ва аз поён инро чӣ хеле ки мебинед аз поён ӯро ба ҳар намуд гул метавонед ранги расмворӣ дар танаи он зардӯзӣ кунед. Ва шумо агар мошинаҳо дошта бошед, фарқ надорад аз кадом намудаш бошад, метавонед ба ҳамин рақамҳои 884 12 28 28 занг зада мошинаҳои худро фурӯшед. Мо мошинаҳое ки ба шумо лозим нестанд ё ки ягон ҷояшон бо сабабҳои рафтан ё ягон чиз вайрон шудааст, мо метавонем мошинаҳои шуморо харем. Ва чӣ хеле ки мо мебинем айни ҳол мошина дар ҳолати хуб қарор дорад ва мо дар ин ҷо тасмим гирифтем ки як расмеро кашем ва ин расмам шумо нигоҳ кунед. Ва мо баъди ремонт кардан боз як латтаи як фрузалини навро мегирем ки барои санҷиш ку чӣ гуна медӯзад, яъне хатҳояш бояд хурд шавад ва пештар хаташ калон буд. Нигоҳ мекунем дар ин ҷо чӣ гуна ӯ медӯзад ки бояд мошина бениҳоят дар ҳолати хуб бояд қарор гирад, чунки мо барои ӯ бисёр меҳнат кардем дар сарфи вақташ гӯем да. ва чӣ хеле мебинед айни ҳол мошина дар ҳолати хуб қарор гирифтааст ва шумо низ метавонед агар на танҳо аз мо харидорӣ карда бошед, балки мошинаро аз худи ягон ширкат ё фирмаи дигар харидорӣ карда бошед ҳам метавонед ба ин рақамҳо занг зада барои ягон сабабҳои техникӣ мошинаатон вайрон шавад, шумо метавонед ба рақамҳои 884 12 28 28 занг занед ва мо метавонем мошинаи шуморо дар қулайтарин муддат ба шумо соз ва бо нархҳои дастрас нависем. Бо нархҳои дастрас мо омада мушкилиҳои шуморо бартараф менамоем. хулоса ин мошина асосан мошинаро соҳиби ҳамин мошина чӣ хеле мегӯяд 3 сол пеш аз мо харидорӣ карда буд ва дар муддати 3 сол ин якумин бор мешавад ки мошина вайрон мешавад ва ин вайроншавӣ аз ҳисоби техникияш нест, танҳо як сӯзанаш мешиканад дар ҳамин ҳисоб ва мо омадем мошинаро сӯзани нав гирифта часпонидем ва чӣ хеле ки мебинем айни ҳол хуб қарор дорад, боқӣ дар паноҳи